Регар ТадАЗ дар муқобили дастаи Равшан дар экстра тайм ё вақти изофӣ пирӯз мешавад бо голи Самандар Қодиров ва роҳи худро ба бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистон ҳамвор мекунад ва ҳарифи дастаи Регар ТадАЗ ин тими Эсхатаи Хуҷанд ҳаст. Регар ТадАЗ ва Эсхата дар финали ҷоми Тоҷикистон дар соли 2025 бо ҳам рақобат мекунанд. Бозии ниҳоӣ дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд сурат мегирад. Мунтазирем ки ин вохӯри кай баргузор мешавад ва ҳатман интизор ҳастем. Равшан аз идомаи мусобиқа бенасиб мешавад ва онҳо натавонистанд ки дар бозии имрӯза бар тими Регар ТадАЗ ғалаба кунанд. Маротибаи 16 мешавад ки Регар ТадАЗ ба финали ҷоми Тоҷикистон меравад ва барои дифои ҷоми Тоҷикистон Регар ТадАЗ мубориза мебарад. Зеро соли гузашта онҳо барандаи ҷоми кишвар шуда буданд. голҳои задаи Шерзод Маҳамадиев ва Самандар Қодиров пирӯзии Регар ТадАЗро таъмин кард, вале дар финали ҷоми Тоҷикистон бидуни капитани дастан Бахтиёр Қаландаров Регар ТадАЗ бозӣ хоҳад кард. дӯстони азиз, гузориши мустақими мо аз варзишгоҳи Тавко Аренаи Турсунзода ба анҷом мерасад. Бобо Холмурозода ва ҷамъи ҳамкоронам будам ки ин гузоришро барои шумо пешкаш кардем. Сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.